онҳо фаромӯш карда буданд ки дар пахши мустақим ҳузур доранд. Салом, саҳнаи хиҷолатовару аҷиберо бубинед ки дар пахши мустақим иттифоқ уфтодааст ва кӯшиш кунед ки пеши хандаҳои худро бигиред. Дӯстони азиз, хушомадед ба канали Некатоб. Дар канали мо обуна шавед, зангуларо пахш намоед, як лайки дигар ва навори аҷоиби имрӯзаи худро оғоз мекунем. Рафтем. ширкати Азия Маркет беҳтарин дороҳои гиёҳиро пешкаши шумо мекунад. Мехоҳед ки риши зебо дошта бошед? Мехоҳед ки мӯи сар бароред? Шумо хароб ҳастед, мехоҳед фарбеҳ шавед? Ва ё баръакс мехоҳед хароб шавед? Ё ин ки мехоҳед муҳлати ҳамхӯбагиро то 45 дақиқа дароз кунед ва илова бар ин қувваи мардонагиро дучанд кунед? Пас зудтар ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва дороҳо барои ҳамаи дардҳоро фармоиш диҳед. Дастрас кардан тамоман ройгон аст ва агар аз номи канали мо муроҷиат кунед, пас ҳатман ба шумо тахфифи калон карда мешавад. ханда да барнома. рӯзноманигоре ки дар пахши мустақим дар бораи як садама суҳбат мекард, аммо натавонист пеши хандаи худро бигирад ва билохира ҳамаро хандонд. Billingsley, aka Dimples the Clown, collided. He missed the entrance, but when he tried to, but police say that they did not play a role in the crash. як рӯзноманигори турк бо меҳмони барнома дар бораи занбурӯғ яъне хош суҳбат мекард ва дар рафти суҳбат ба ҷои балангӯяк аз занбурӯғ истифода мекард. меҳмон ин рафтори ӯро пай бурд ва саҳнаи ҷолиби хандадоре ба вуҷуд омад. як рӯзноманигор дар пахши мустақим дар бораи обу ҳаво маълумот медод ки як паррандае ба дохил даромаду тафтиш мекард ки чӣ гапу хабар бошад. Here's our live camera looking out toward here's San Francisco, out toward the Marin Headlands here. So an overcast here over the city. Look at this. He's totally checking out the camera, Mark. Yeah. Oh my gosh. This is so cool. Yeah. замоне ки Оран Роҷерс ба рӯзноманигоре мусоҳиба мекард, як дӯсташ ин гуна ба ӯ халал расонд ва ӯро табрик гуфт. лаҳзаи ғайричашмдош дар пахши мустақими телевизион ки як рӯзноманигор мехост дӯсташро бибусад, аммо баъд аз чанде ба ёдаш омад ки дар пахши мустақим қарор дорад. хабарнигоре ки дар пахши мустақим баромад мекард ки тасодуфан ду нафар дар қафои ӯ маводи мухаддир савдо мекарданд, ҳама бо дидани ин навор дар ҳайрат афтоданд. People can only plow for so long. They can only work for so long. You can't push them. We'll talk with Worcester City Manager coming up, Michael O'Brien. A guilt trip on you. You can back me up on this one too. I shall. рӯзноманигори шабакаи Fox News дар бораи тайёрӣ ба футбол маълумот медод ки ногоҳ тӯб ба сараш бархӯрд ва ӯ ҳатто ба замин афтид. ин рӯзноманигор дар майдони баскетбол қарор дошт ва оиди бозӣ суҳбат мекард ки ногоҳ тӯб ба сараш бархӯрд, аммо аҷибаш ин ки ӯ ба суҳбати худ давом медод ва ҳеҷ аксуламале анҷом надод. ин кас дар бораи як мавзӯи муҳиме суҳбат мекард ки шояд суҳбаташ хеле давом мекард, аммо шамол борхалтаеро оварду он ба рӯяш пӯшонд. And as a result, it does take quite a long time to make change, even with the best will in the world. ин кас дар як барномаи таблиғотии рекламавӣ дар бораи телевизион суҳбат мекард ва мехост нишон диҳад ки телевизион чӣ қадар мустаҳкам аст, аммо нохост телевизионро шикаст. Okay, you won't find that so much with a plasma TV, and I'm going to do something now that makes a lot of people shy away and get quite angry. Oh, I've broken it. Look at that. I think it's because I've done it so many times today. You've been hammering it. I've been hammering it all day and now I've done it. But there you go. No, because this was so good.
ин зани бисёр ҳамзебову нуронӣ баъд аз вуқӯи сӯхтор дар як бино бисёр бо шавқу завқ маълумот медод. ӯ дар бораи чӣ тавр ба амал омадани сӯхтор дар бораи бино суҳбат карда истода буд. I said, what? She said, yeah. I said, no. So the girl come downstairs. She come out her apartment with her baby with no shoes on. I said, oh, girl, it's cold outside. She said, something ain't right. I said, oh, man. She said, oh, man, the building is on fire. I said, no, what? I got my 3 kids and we bounced out. We ain't gonna be in no fire. Not the... тимсоя дар пахши мустақими телевизионӣ оварда шуда буд ва ровии барнома мехост ки ӯро дасти худ бигирад ки тимсоҳ ин гуна беқарорӣ кард. Do they know each? No, hold him tight. Hold him tight. Hold him. I am. Hold him tight. I am. Got him. I am. Oh, it's okay. All right. All right, Johnny, you got it. рӯзноманигоре ки ҳангоми пахши мустақим гурба ба ӯ халал расон, ӯ бо дидани гурба барномаро фаромӯш кард ва гурбаро бардошту бо ӯ бозӣ мекард. Yeah, today no exception. Our Nima Shafei is live in Washtenaw County where Nima, we understand. Oh, there's your new friend. Who's that, Nima? He was trying to go for my makeup. This is Alley Cat. We're going to call him 7 Cat and call him WXYZ. коғази ташноб ба пойафзоли Доналд Трамп президенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико часпида буд. Дар ҳақиқат бисёр ҷолиб аст ки ин коғаз аз куҷо ва чӣ гуна ба кафши ӯ часпидааст. How does that happen? How does nobody see that happening? It happened as the president climbed out of his limo in Minneapolis to fly on to his next stop, a rally in Rochester, Minnesota. And there it is, the piece of paper flapping on his heel as he heads up the stairs. The president turns to wave. хабарнигоре дар пахши мустақим барнома дошт. ӯ мехост шахсияти машҳур бо номи 50 Centро биёбад ва бо ӯ каме суҳбат кунад ки хостааш ҳам бештар гирифт. 50 Cent яъне 50 Cent бусаеро нисори ӯ кард. And is on the verge of making history. We're going to try to see if we can talk to her. Of course, 50 Cent here. I got to go talk to Danica Patrick. Good to see you. What are you doing here? I'm enjoying myself. I'm enjoying all the festivities while we rolling. So we're going to go see Danica. You guys believe Cent here. I got to go talk to Danica Patrick. Good to see. рӯзноманигоре ки баъд аз ғанат рафтан аз кор ронда шуд, ин зан нафаҳмида буд ки аллакай барнома сар шудааст ва бо қалами худ бозӣ мекард ки баъд аз фаҳмидан яку якбора гапро сар кард. Now to sport with Meredith Sheen. селфи ин чеҳраи машҳури амрикоӣ дар пахши мустақим бо рӯзноманигор. Аммо аҷибаш он аст ки рӯзноманигор аз ӯ пурсид ки оё метавонам бо пушти шумо ҳам селфи бигирам. Let me ask you a question. Will you allow me to take a selfie with your ass? Of course. Okay, great. Amazing. Okay, I like it. дар ин ҷо ҳамсари Трамп, президенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, дасти шавҳарашро рад мекунад. шояд ӯ фаромӯш карда буд ки бо ин кораш дар дунё мавзӯи хабарҳо шавад. Is that really a swat? The moment has now gone viral. First Lady Melania Trump appears to swat away the president's outreached hand when they arrived in... саҳнаи ғайричашмдош дар рафти барнома ки онро хабарнигор анҷом дод ва меҳмони барнома дарҳол аз он нороҳат шуд. дӯстони гиромӣ, дар ҳамин ҷо навори имрӯзаи мо ба анҷом расид. агар ба шумо писанд омада бошад, метавонед дастгирӣ кунед бо лайкҳоятон, дар канали мо обуна шавед ва то видеои оянда дар паноҳи худо бошед. хайр.